Ҳикмати 150-ум: духтар дар оила. То имрӯз, чун даврони ҷоҳилият, дар баъзе мавридҳо мушоҳида карда мешавад, ки нисбат ба духтар дар оила таваҷҷӯҳи кам зоҳир мегардад. Духтарҳоро хору зор мебинанд. Дар давраи ҷоҳилият, пеш аз зуҳури ислом, таваллуди духтарро чун фалокате медонистанд. Таваллуди духтарро чун нишонаи бадбахтиву наҳс дар оянда арзёбӣ мекарданд. Дар сураи Наҳл, ояти 58-у 59, Аллоҳ таоло мефармояд: «Ва чун ба якешон муждаи духтар диҳанд, сияҳрӯй шавад ва хашмгин гардад. Аз шарми ин мужда аз мардум пинҳон мешавад. Оё бо хорӣ нигоҳаш дорад ё дар хок ниҳонаш кунад? Огоҳ бошед, ки бад доварӣ мекунанд». Дар давраи ҷоҳилият духтар ки таваллуд мешуд, падар ӯро ба биёбоне мебурд, чуқурие меканд ва ӯро он ҷо зинда ба зинда гӯр мекард. Ҳатто дар баъзе минтақаҳо зимни никоҳ ба зиммаи падар ё модар барои гӯр кардани духтар қарор қабул мекарданд. Агар гӯр кардани духтар ба зиммаи модар гузошта мешуд, он гоҳ зимни амали ин кор гурӯҳе аз занон барои тамошои он ҷамъ карда мешуданд. Шукри Парвардигор, ки бо омадани дини мубини ислом ин одати зишт аз миён бардошта шуд. Худованди мутаол дар сураи Шӯро, оятҳои 49-у 50 фармудааст: «Аз они Худост фармонравоии осмонҳову замин. Ҳар чӣ бихоҳад, меофаринад. Ба ҳар ки бихоҳад, духтар мебахшад ва ба ҳар ки бихоҳад, писар мебахшад ва ё ҳам писар диҳад ва ҳам духтар, ва ҳар касро бихоҳад, ақим, яъне нозо мегардонад, зеро ӯ донову тавоност». Афсӯс, ки ҳоло ҳам шоҳиди он мегардем, ки падар вақти таваллуди писар худро ситоиш мекунад ва вақти таваллуди духтар модар худро. Чунин баҳодиҳӣ ширки сағир ҳисоб меёбад. Бешубҳа, ки Аллоҳ таоло ҷинсияти тифлро муайян мекунад. Инсон дар таваллуди фарзанд, ки хоҳ писар аст ва ё хоҳ духтар, бояд ки ба Аллоҳи Зулҷалол шукр бикунад ва неъмати Аллоҳро бо шукр қабул намояд, дарки онро кунад, ки Аллоҳ таоло ба ӯ армуғоне додааст. Дар ҳар кори Худованди мутаол ҳикмате нуҳуфта аст, ки мо аз он бехабарем. Баъзе ашхос муҳтоҷи фарзанд мебошанд. Чунин афрод набояд шикоят кунанд ва суханҳои ширкона бигӯянд. Дуо кунанд, ки Аллоҳ таоло барояшон фарзанди хайр насиб кунад. Дини ислом манъ накардааст, ки инсон талаби фарзанд бикунад, аммо вақти талаби фарзанд бояд хайрашро талаб кард. Худованд дар сураи Бақара, ояти 215 мефармояд: «Аз ту мепурсанд, ки чӣ нафақа кунанд. Бигӯ: он чӣ аз моли худ нафақа мекунед, барои падару модар ва хешовандону ятимон ва мискинону мусофирон бошад ва ҳар кори нек ки кунед, Аллоҳ ба он огоҳ аст». Фарзанд амонати Аллоҳ таоло аст. Бузург, тарбия ва ҳимоя кардани он вазифаи волидайн аст. Эҳтиёҷи моддии фарзандро бартараф кардан ва инчунин тарбияи маънавӣ кардан бар дӯши волидайн аст. Дар тарбияи духтар кӯшишҳо назар ба писар дучанд мегардад. Ҳар касе ки духтар, хоҳар ва ё духтари шахсеро тарбия намуда, бо марди боимон оиладор мекунад, савоби бузурге насибаш мегардад. Ҳазрати Муҳаммад, дуруди Худованд бар ӯ, фармудааст: «Ҳар фарде ки се духтар ба воя мерасонад, тарбияи хуб мекунад, оиладор намуда, ба онҳо хайр мекунад, Аллоҳ барои ин фард ҷаннатро ато менамояд. Ҳар фарде ки духтарро ба воя мерасонад ва тарбия мекунад, рӯзи қиёмат он фард бо ман барбабар мешавад». Дар мавзӯи тарбияи духтар манзур танҳо духтари худ нест. Ҳамаи духтарҳо, чӣ ҳамсоя, чӣ хеш, чӣ дур ва чӣ наздик, фарқе надорад. Ҳазрати Муҳаммад дуруди Худованд бар ӯ чунин мужда додааст: шахсе ки ятими худ ва ятими дигарро ҳимоя мекунад, дар ҷаннат бо ман барбабар хоҳад шуд. Ба воя расонидан ва ба ҳаёт омода намудани духтар рафторе мебошад ки Аллоҳ ҷалла ҷалолаҳу ва Расулаллоҳ дуруди Худованд бар ӯро мамнун мегардонанд. Волидайне ки духтарро дар чаҳорчӯбаи ислом тарбия мекунад, рӯзи қиёмат ҳамсояи Расулаллоҳ дуруди Худованд бар ӯ мегардад. Ҳазрати Оиша чунин ривоят мекунад: модаре бо ду духтаре наздам омад ва озуқа талаб кард. Дар хона ба ғайри як хурмо чизи дигаре набуд. Онро ба зан додам. Зан онро ночашида ду тақсим карду ба духтарҳояш бидод. Расулаллоҳ дуруди Худованд бар ӯ омад ва ҳодисаро нақл кардам. Расулаллоҳ дуруди Худованд бар ӯ фармуд: ҳар фарде ки аз рӯи духтараш ба душворӣ рӯбарӯ мегардад ва духтарро хуб нигоҳ бикунад, ин фарзанд рӯзи қиёмат сипаре мегардад ки аз оташи ҷаҳаннам нигоҳаш медорад. Дар ҳадисе ки Ибни Асокир ривоят мекунад, аввал духтар таваллуд шудан аз баракати зан аст. Ширъа низ ҳадисеро ба ин маъно ривоят мекунад: аз Аллоҳ таоло фарзанди ба хайр талаб кардам ва ба ман духтарро эҳсон намуд. Фарде ки марҳамат мекунад, Аллоҳ таоло ӯро марҳамат мекунад. Шумо дар замин бударо марҳамат кунед, то ки осмон будаҳо ба шумо марҳамат бикунад. Ҳазрати Оиша рафтори ҳазрати Муҳаммад дуруди Худованд бар ӯро чунин ривоят мекунад: вақте ки ҳазрати Фотима духтари Расулаллоҳ дуруди Худованд бар ӯ ба хона медаромад, ҳазрати Расулаллоҳ дуруди Худованд бар ӯ аз ҷояш мехестанд ва дасти Фотимаро мегирифт, аз пешонааш буса мекард ва дар ҷои худаш мешинонд. Билмуқобила, вақте ки ҳазрати Муҳаммад дуруди Худованд бар ӯ ба хонаи Фотима мерафтанд, ҳазрати Фотима низ аз ҷояш мехест ва дасти Расулаллоҳ дуруди Худованд бар ӯро мегирифт ва аз чеҳраи мубораки Расулаллоҳ дуруди Худованд бар ӯро буса мекард ва дар ҷои худ мешинонд. Дини мубини ислом мартабаи зан модарро чунин воло намудааст ки ҳазрати Муҳаммад дуруди Худованд бар ӯ фармудааст: биҳишт зери қудуми модарон аст. Маънои ҳадис. Дуо бикунем ки Аллоҳ таоло бар дили мо марҳаматро маскан бикунад. Ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Алиакбар. Дӯстони азиз, мехоҳам ки аввалан аз сиҳату саломатии шумо пурсон шавам, чунки саломатию сиҳатии шумо барои мо бисёр муҳим аст. Барои он ки 90% тамошобинони канали Ҳамнаво ғарибоне ки аз Тоҷикистон дар Федератсияи Россия машғул ҳастанд, кору фаъолият мекунанд. Дӯстони азиз, мо хушбахтона то тӯли 3 сол мешавад ки дар шабакаи YouTube Ҳамнаво кору фаъолият мекунем ва то ҳол аз ҳамаи шумо ман ягон гапи ганда шунавидагӣ нестам. Миннатдорам, зинда бошед, обод бошед. Ин аз ҳар ду тараф мешавад, яъне ки ман шуморо ҳурмат кардам, шумо ҳам албатта маро ҳурмат кардед. Дӯстони азиз, як хушхабар дорем, барои ҳамин хостам ки ман барои шумо пешниҳод кунам. Хушхабари мо ин аст ки хушбахтона ман як ҳавасу орзуе доштам ки як сайти эълонҳо кушоям дар YouTube. Не, дӯстони азиз, дар Play Market ман хостам ки як сайти эълонҳо кушоям ба номи Тесавдо TG, яъне ки ҳамаи молу амволи шумо тез савдо мешавад ва ё ин ки аз Тесавдо TG, яъне ки мехостагӣ мошин, мехостагӣ хона, мехостагӣ ноутбук, телефон, ҳамаи чизро шумо ҳам дарёфт кунед. Дӯстони азиз, шумо то ин рӯз маро дастгирӣ кардед. Ман соҳиби 315 ҳазор подписчик дар YouTube канал дорам. Тарзи истифода кардан ва тарзи скачать карданро баҳри шумо мерасонам. Ассалому алайкум ҳаматонда як бори дигар, дӯстони азиз. Чӣ хел скачать кардани приложение Тесавдо TG, яъне сайти эълонҳои беҳтарин. Ворид мешаванд дар Play Market, ки дар ин ҷо шумо мебинед. Дар ин ҷо поиск аст, яъне Google поиск медароем. Ман Тесавдо TG навистагием, ҳозир бо як бори дигар менависам. Клавиатураро англисӣ мекунем, менависем тез савдо нуқта TG ё тез савдои холиам бинависем мебирояд, тез савдо ҳам бинависем мебирояд, тез савдо TG ҳам бинависем мебирояд. Сабабе ки ман скачать кардагим, бародаро, открыть мекунем. Челе ки дар ин ҷо мебинем, эълонҳои мардумае, ҳатто Телефон, хона, мошин, смартвоч, ноутбук, ҳамаи чи ҳастай, бародаро. Ҳатто запчастҳои компютер ва ин хел чизоам доранд. Акай дар поён, чӣ хел ки мебинед, плюсай, бародаро, сирхак плюс. Плюса зер мекунем ва дар ин ҷо чизе ки шумо интихоб мекунед, яъне ки мошини майда мефурӯшед, компютер, телефон, чӣ намудӣ бошад. Автомобил мекунем, мисол, ай Lexus бошад ё Opel бошад, Opel зер мекунем. Дар ин ҷо, чӣ хел ки мебинед, маркҳои мошинаи Astra J, Vectra, Zafira, чизе ки бошад, зер мекунем. Дар ин ҷо фото нависага, плюса зер мекунем. Дар ин ҷо интихоб мекунем телефонора, нарх, год выпуск, километр, мен состояние мошин чӣ хелие, растаможка дора ё надора. Канали мо дар сомонаи Ютуб «Ҳамнаво» обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.